ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, маромад сурат маълумотро дар номери имо васаи мурои кунен. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар, Ваҳдат, Ҳисор, Турсунзода ва территорияи Кулобон ҳастаем ва хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Рӯдакӣ, Данғара, Қурған ва дигар намуд тарафодам ҳастаем. Замин. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира даркорае. дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 165 сомонӣ. навора сар мекунем, маромад рафтем. якам хонаи фурӯшии назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар шаҳрбори ду гуфтага аст соҳибшон. аз роҳи калони Душанбе Кулоб ҳамагӣ то хонара мегӯяд 250 ё 300 метр мегӯяд роҳ амиқа наздикай ба роҳи калон. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсул дорад, ки ду дар хона кардагӣ бадрон, як так кухни, баня, ҳоҷатхона дорад. як дар хонаш мегӯяд ремонти нав кардагӣ аст, як дар дигар хонаш средня бо калидораш обсвет дорад дар наздикиш лаби роҳи Душанбе Кулоб. ҳамагӣ 250 ё ки 300 метр роҳ аст. дастфирошам мегӯяд сум дар кора мефурӯшад бо нархи 90 000 сомонӣ бадрон, ки боз арзон мешавад. чӣ қа хонаи арзон аст, ки бадрон, ки боз дар башам хонаи коробкам дорад. хоб бо арзонтарам кардан мегӯяд сирошона сум дар кора инами рақамошон аст, мегафон пастияни кор мекунад ва дар ин рақамошонам имо ватсап пайваст доранд. ба кадоми шумо агар харидори аниқ бошен, бо арзонтарам мешавад мегӯяд соҳибшон аз ноҳияи Данғара шаҳрбори ду аз роҳи Кулоб Душанбе мегӯяд ҳамагӣ 250 метр роҳ то хонара. ҳамаи шароити хона муомилат метрои фақат зиндагӣ мекунӣ. 90 000 сомонӣ бадрор хонаи арзон бо ҳамира мегӯяд муомила карда метиҳем. бештар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо поён буда занг зада пурсем. шумо дам агар намехоҳед рекламаҳои хонаҳо, квартираҳо бошад, роҳи кунем фурӯш ва реклама мегузорем. дуюм квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон, қарор дорад дар шаҳри Кулоб дар тарафи 9 гуфтага аст соҳибшон. бештар маълумоти пурраша аз соҳибашон мегирем. якхонага квартира аст, ки дар 7 этаж қарор дорад, 36 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ошхона, баня, ҳоҷатхона дорад, ремонтҳои замонавӣ, обсвет пастияни ҳоҷатҳои хона 100% бо ҳама чизи чораш мегӯяд соҳибшон. термис, кондитсионер, хулоса ҳама чӣ меистад. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, абои часпондагӣ беҳтарин ҷодай. дар наздикиш ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳаст. дастфирошам мегӯяд сум дар кора мегӯяд бо нархи арзон фурӯхтаистанд 133 000 сомонӣ бардорон, ки бо арзона мешавад. одамое ки налити сума метавон мегӯяд арзонтар карда метиҳем. ина рақамошон аст пастияни кор мекунанд. якум рақамо аст мегафон кор мекунад ва дуюмаш павилион аст, ки рақамода ватсап пайваст доранд. одамоне ки налити сум карда мегиранд арзонтара мешавад. ҳамаи рақамошон кор мекунад. кадоми шумо харидор бошен, аз ҳамин рақамо дигар маълумотша мегирем. шаҳри Кулоб тарафи 9 маромад. бештар маълумот аз соҳибашон бо ҳама чизи чора, ремонтҳои замонавӣ, нархшам бениҳоят арзон аст. тамос гирем ва маълумоти бештарша ба шумо мефаҳмонам. сеюм квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон, квартираи фурӯшӣ аз территорияи ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, Истиқлол ду гуфтага аст, повороти фабрика. як хонага квартира аст, ки дар сеюм мошина қарор дорад, 48 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад ва ванна ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. боз такрор мекунем, ки дар Ленинский район, Истиқлол ду повороти фабрика. дастфирошона фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ. бо хай кадометон ки конкретна харидор ки бошад, бо қатишон маслиҳат кунед, хай мумкин ки арзон мекардагистанд. нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест. квартира мегӯяд ҷои худа доми нав аст, ҳама зиндагӣ доранд, ҳамаи чизи лозимӣ дар наздикиш аст. агар ягон маълумоти иловагишам хоҳем фаҳмида, дар ҳамин рақамошон занг занен, маълумоти иловагиша фаҳмода метиҳам.
дӯстон азиз, шумо дам агарам хай рекламаҳои квартира, хонаҳо, мошино, заминҳо, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, инам хел сурат маълумот рой кунем, мо фурӯшта рекламада албатта мегузорем. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Баъдро бояд ягон хонаи заминӣ аст ки аз территорияи рӯдакӣ дар ноҳияи рӯдакӣ гуфтага аст тарафи кирпичнида назди литсей ва мактаби миёнаи рақами 4 аз роҳи калон мегӯяд ҳамагӣ 500 метр то хона ва канечкаи 45. ҳамагӣ баъдро маҳсулоти заминашон 3 сотиқ замин астае ки 6 дар хона қати временкаош ошхона баня кухни кати дорад. обшиён хеле 6 дар хона ҳисоб кардиам, намедонам ки 6 хона дора надора, инаш аниқ намедонам, барои ҳамиқа як дуна сурато амира пешниҳод кардиам. ремонт мега кадагаста, инам хеле светай бадон азиз берунош ва дарахтон мебадя гирдаш маҳкам галаони об светчам ҳастай. дастарошра мегад фурӯхта мешад бо нархи 190 000 сомонӣ ки боз савдо ҳам дорад. дӯстон азиз, маълумотҳои хона хай ҳастанд, не ки ҳамин нақшот суратош камтар пурра рӯй накарда ки як дуна сурат дошта ҳамиша пешниҳод кардам. кадоми шумо ки мехаред қаттишон бо занг зада суратҳои навша қабул кунед. фақат барои одамони хариду наличи алиш палиш ягон чи гуфтагӣ нестай. лайкото нагузорен фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар ватсап имо чизе ки дорен силкаша подлисаш кунед. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар территорияи шаҳри ваҳдат дар кӯчаи туграл гуфтага аст соҳибшон назди бозорчаи гулистон. ҳамин хел маълумотҳо наистиянд. духонага квартира астае ки дар 4 мошина қарор дорад, 52 квадрати метрай, боб свет таъмин астае, ҳоҷатхона ошхона баня дорад. кухни ҳамаш 100% мегӯяд ҳамаи условиёш мегӯяд 100%, бо мегӯяд пеши хона заминча боғча дорад. ҳамин хел маълумотҳои хай бо аниқ када мегирем. хоб дастарошро мегӯяд мефурӯшад бо нархи 280 000 сомонӣ, баъдро бо арзон мешавад. ремонтҳои замонавӣ кадагӣ 52 квадрате духонага квартира дар нош хело кушодае. агар ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед, рақамошо настигаста мегафон кор мекунад, дигар маълумотошо аз ҳамин рақамо мегирен. ҳамаш 100% криша мегӯяд ҳаман условиёша, кришаи дом мегӯяд условиёш беҳтаринай, ягон камбудӣ надорад. ин аз суратҳои даруни квартира ба суратҳои аз берун, яъне ки пеши домам гирифтагӣ доранд. марҳамат, дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем. чӣ хонае ки мехаред дар комментария нависед, мо пешкаштон мекунем. хона мехарем, квартира мехарем, замин мехарем, аз куҷо ки набошад нависем, мо ёфтем, пешкаштон мекунем. шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар шарора гуфтага аст соҳибшон аз пости ҳисор мегӯяд то хонара ҳамагӣ 6 километр роҳае. аз корвон мегӯяд то хонара 3-4 километр роҳ аст, баъдро ки ҷои беҳтаринае. ҳамагӣ 16 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр, бо ҳоҷатхона ошхона баня дегдонхона, рӯи ҳавлӣ ҳамаш маҳкам, гирдаш маҳкам, дарахтҳои мемонад, ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ҳамаш бетон. дӯстони азиз, ҳамин хонара хай маълумотош хела бисёр аст ки ҳамаша гуфта наметавонем, хай бо дигар маълумотша аз соҳибашо мегирем. ҳамагӣ бо нархи 350 000 сомонӣ боз арзона мешавад. вариантҳои ивазам бошад мегӯяд аз территорияи душанбе алиш мешавад ва ягон мошинам бошад мегӯяд иваза мекунем. вариантҳои алишӣ бо хона квартира аз территорияи душанбе ё ки мошин, ҳамин хел вариантҳо бошад пешниҳод кунанд, кадомиша худашон маъқул кунанд. ҳамаи шароитҳои хона муҳайё аст, ҳамаш 100%, фақат медора зиндагӣ мекунем. рақамошон аста кор мекунад, бештар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо мегирен. дастгиротона фаромӯш накунед, лайкото нагузорен ва силкаи навори моро дар ватсап имо чиз дорен подлисаш кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, аз территорияи шаҳри боғтар аст ки шаҳри қурғунтепа дар байни бозори фаровон гуфтага аст соҳибшон, байни бозори фаровон ва управленӣ пеши бозор, дӯстони азиз, пеши наздикии компания мегафон. духонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад, 46 квадрати метрай, боб свет таъмин аст, ошхона баня кухни, яъне ҳамаш ҳоҷатхонаш кати дорад. дар дуруни хона ҳаста якта спални, якта кондитсионер, як телевизори плоски, обши қолинош кати, яъне ҳамаша метиянд.
евромонтаж кардаги аст, ҳамаи шаритош муҳайё, телевизор, ҳамаш сатфоиз, яъне ки бо 26 метиян. хай ҳамачи опшн дошта кондитсионер, телевизор, мисол ҳамаш 100%, ҳамаги бо нархи 250 000 сомонӣ бародарон ки боз арзона мешавад. наздикиш дар масҷид, мактаб, донишгоҳ ва бозори фармо дар пешаш наздика, хело ҷои хуб аст. 250 000 сомонӣ аст, бо арзонтар ҳам мешавад. рақамош аст, мегафон кор мекунад. аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша гирен. шумо давагарам хай рекламаҳои квартираҳо, заминҳо, мошинҳо, хонаҳо, техникаҳо, чизе ки боша ройкунӣ фурӯшта мегузорем. дар имрӯза навор мудсоназ ҳамин хонаҳои фурӯшӣ ки баъзеаш дар вақти монтаж уже мо реклама накарда савдо шид, ки мисол дар дигар ҷо пешаи мо реклама карда буданд, барои ҳамин савдош мо намондем. ҳамин хонаи фурӯшӣ буд, мо пешкаш додем. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.